раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ва ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара аз манзилҳои истиқоматии сокинон, ки бар асари муноқишаҳои ахири марзӣ хароб гардидааст, боздид намуд. Бояд тазаккур дод, ки дар натиҷаи ҳамлаи таҷовузкоронии ҷониби Қирғизистон санаҳои 14-17 сентябри соли равон дар минтақаҳои назди сарҳадии шаҳри Исфара як қатор манзили зисти шаҳрвандон пурра хароб гардида, қисми дигар осиб дидааст. аз рӯзҳои нахустин раванди бартарафсозӣ ва дастгирии сокинони зарардида таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, бо ин мақсад комиссияи вилоятӣ таъсис ёфта, фаъолияти муназзами он ба роҳ монда шудааст. раиси вилоят аз тамоми манзилҳои истиқоматии харобшудаву зарардида дидан карда, барои бартарафсозии оқибатҳои даргириҳо, сафарбаркунии нерӯи иловагӣ барои иҷрои саривақтии корҳо, дастгирии сокинони зарардида ва масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Исфара супоришҳои мушаххас дод. аллакай дар ҷойҳо аз тарафи масъулин корҳои бартарафсозӣ ва бунёди манзилҳои зарардида ҷараён дошта, кор дар ин самт шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. таъкид гардид, ки барқарорсозии манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон таҳти таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, тибқи супориши сарвари давлат аз пойтахти мамлакат барои зарардидагон маводи ғизоӣ ва масолиҳи сохтмонӣ дастрас карда шуд. ҳамаи кӯмаки моддии роҳбарияти олии мамлакат саривақт ба оилаҳои зарардида дастрас карда шуда, то фарорасии сардиҳо дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин манзили зисти шаҳрвандон бунёд карда хоҳад шуд. Раҷаббой Аҳмадзода ҳамзамон барои дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин барқарор намудани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 ва шахсони масъул дастур дод. 32 ساله آنچه که همین جمع کرده بودم انا همین جیب صاف کردیم هم باش سوخته من ادا شد یگان چیز موندگیش نیست سه اوله زندگی نمیکنه من با دو فرزندم قطعی با هم اوله دو خرد بیری و کلیندو هم همش همین جمع بود اکنون ما این یگان خیلی دل موندگی هم نمیکنیم رو افتاده هم نمیشیم ما خدا خواهد پرزیدنت داریم ما با پرزیدنت هستیم پرزیدنت چخیر که ما هر یک بهشون میگفتن که چیزی با صبر باشه ما صبر میکنیم حالی صبر کار آمدیم تو اینجا با صبر میکنه رحمت با پرزیدنت که من با موی همه دستگیری کردن و با وجود همه قچی ها من یارده به ایسه کرسیان